ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дӯстон, оё шумо ба худ савол додаед ки барои чӣ юси Нурулло Алиевро пеш набурда истодаанд ва оё ин чиз барои Нурулло проблема шуда метавонад ё не? Агар мо муҳорибаҳои Нурулло Алиевро дар UFC назар кунем, пас ӯ дар UFC рекорди 4-0 дорад ва боз дар вазни аз ҳама конкурентии вазни сабук баромад мекунад. Лекин ӯро доимо дар карди пешакӣ мемонанд ва то ҳол Нурулло дар ягон турнири калон баромад кардагӣ нест. Якум муҳорибаи ӯ зидди Алвес дар карди пешакӣ гузашт ва якум муҳорибаи турнир шуд. Дуюм муҳорибаи ӯ зидди Солеки боз дар карди пешакӣ ва якум муҳорибаи турнир. Сеюм муҳорибаи ӯ зидди Шемрок дар карди пешакӣ ва дуюм муҳорибаи турнир ва охирон муҳорибаи ӯ зидди Девис дар карди пешакӣ ва дуюм муҳорибаи турнир. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, UFC Нуруллоро боре ҳам дар карди асосӣ намонданд, дар ҳоле ки ӯ рекорди бебох дорад. Бо ин рафтори худ UFC ҷангваронро маҷбур мекунанд ки муҳорибаҳои дурахшон гузаронида риск кунанд. Чӣ гуна фаҳмида мешавад ки UFC ҷангварро пеш бурда истодааст ё не? Масалан, мегирем Магомед Зайнуков дар ҳамин турнир баромад кард. Барои ӯ ин аввалин муҳориба дар ташкилот буд ва UFC ӯро дарҳол дар карди асосӣ монданд. Боз Салаҳуддин Парнаса ки рӯзи 5 сентябр зидди Дэн Хукер меҷангад ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи асосии турнир мешавад. Дэн Хукер ҷангвари рейтингӣ аст, аз Салаҳуддин бошад аввалин муҳорибаи худро мегузаронад ва дарҳол зидди рақиби топ ва дар муҳорибаи асосии турнир. Ана ҳамин гуна дӯстон фаҳмида мешавад ки UFC киҳоро пеш мебаранд. Ҳамчунин ногуфта намонад ки ҳам Зайнуков ва ҳам Салаҳуддин дар вазни сабук баромад мекунанд, яъне дар вазни Нурулло. Лекин дӯстон, медонед барои Нурулло асос чист? Асос сабр кардан ва пирӯз шудан аст. Ҳабиб Нурмагомедов бо чунин мушкилӣ рӯбарӯ шуда буд. Камару Усман бо чунин мушкилӣ рӯбарӯ шуда буд. Мераб Дувалишвили, Билол Муҳаммад, Магомед Анкалаев, Мавсар Евлоев, ҳамаи онҳо бо чунин мушкилӣ рӯбарӯ шуда буданд. Лекин баромад кардан ва пирӯз шуданро идома доданд ва ҳар як кадомаш соҳиби муҳорибаи унвонӣ шуданд. Евлоев бошад рӯзҳои наздик соҳиби муҳорибаи унвонии худ мешавад. Вақте ки ту ғолиб шудан мегирӣ, пас агар UFC нахоҳад ҳам маҷбур мешавад ки ба ту муҳорибаи унвонӣ диҳад, чунки ту ҳамаи рақибон ва довталабонро шикаст медиҳӣ. Аз ҳамин хотир Нурулло бояд танҳо дар фикри фаъол будан ва ғолиб шудан бошад. Ғалабаҳои калон ва дурахшон дар пеш аст ва вақташ ки расад ҳамаашро хоҳем дид. Асали паҳлавон аз ширкати Шифофармо ки ин асал 100% табиӣ. Ин асал қувваи мардонагиро қавӣ мекунад, тестостерони худи шуморо барқарор мекунад, хунукзадагиҳо, шамолхӯрдагиҳоро бартараф мекунад ва боз бисёр чанд чизҳои дигарда кӯмак мекунад. Барои заказ кардани асали паҳлавон аз ширкати Шифофармо ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ба ҳама ҷо доставка доранд, ҳам Тоҷикистон, ҳам Русия. Мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес рақиби дар пеш истодаашон Иен Гериро огоҳ кард. Ислам ҷангвари ҳаматарафа аст ва ӯ дар рафти муҳориба ба ҳама чиз одат карда метавонад. Ҳозир гуфтан ки муҳориба чӣ гуна мегузарад каме душвор аст, лекин рӯзи муҳориба мо мебинем ки чӣ гуна дарҳо кушода мешаванд ва аз онҳо дида кор мекунем. Ма гуфтан мехостум ки мо ӯро ба замин меафтонем, лекин то он вақте ки мо ҳимояи Гериро набинем, ягон чизро тасдиқ карда намешавад. Шояд барои мо ӯро ба замин афтонидан дар кор намешавад. Мо метавонем ки бо ӯ дар стойка ҷангем. Гери дар стойка сахт аст, лекин Ислам низ сахт аст. Иен набояд фикр кунад ки дар стойка чӣ коре ки хоҳад карда метавонад. ӯ бояд ки эҳтиёт кунад, вагарна Ислам ӯро дар стойка мезанад, гуфтааст Мендес. Ана худи Иен Гери бошад дӯстон эълон карда гуфт ки ӯро аз ҳама санҷиши вазнинтарин дар таърих интизор аст. Дар тамоми таърихи муҳорибаҳои омехта набуд довталабе ки зидди чунин чемпион ба муҳориба баромада бошад. Чемпион дар ду вазн бо аз ҳама ғалабаҳои пайдарҳам дар таърихи UFC ва якум рақами рейтинги беҳтарин ҷангвар новобаста аз вазн. Ин аз ҳама санҷиши вазнин барои довталаб дар тамоми таърих аст, гуфтааст Гери. ва дӯстон, дар ҳақиқат Иен Гериро санҷиши вазнинтарин дар симои чемпион Ислам Махачев интизор аст, лекин ҳамчунин ин шанси калонтарин барои ӯст. Ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо аллакай рӯзи 15 август дар турнири калони UFC 330 мегузарад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. Барои Махачев ин аввалин ҳимояи камарбанд дар вазни 77 кг мешавад. Барои Гери бошад аввалин муҳорибаи унвонӣ. Ин муҳориба байни чемпион аз Доғистон ва довталаб аз Ирландия мешавад. дӯсти Ҳабиб зидди дӯсти Конор. Чӣ гуна ки мебинем дӯстон, ин муҳориба таърихи хеле шавқовар дорад ва интизорӣ меравад ки муҳориба низ шавқовар хоҳад шуд. Ба фикри шумо дӯстон, дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.